салому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадем ба канали деҳқонии мо. имрӯз 27 ноябри соли 2025 аст. Қарор дорем дар ноҳияи Муъминобод. Тамошобинони гиромӣ, дар навори навбатӣ 15 сар нарбара ҳаст. Мана ҳолати молоро тамошо кунед. ё хато накунам 2.5 ё 3 мошид соҳибаш мегӯяд ки хурдесанд. Тахмин ҳами қадар вақти дароз хурдагӣ ҳастанд. Аз ҳамада майдашро шумо дар нишон медиҳем. Ай пеш буда ин хеле қушқорҳои калон барои куштан тайёр. Ина майдаи ай ҳамадашда ин ҳами сияҳаю ан ҳами зард ба нишонда неки ё ҳамчи хел бардаманд. гуфтем тамошобинони гиромӣ, аз ҳамада майдаш ҳамун зарди дару паравдагӣ аст. Нами зардаи ҳамада майдаш неки чӣ хел бардами хубай. Дигаш нархи баро бошад дӯстони гиромӣ 2730 сомонӣ. Дар ҳамин нарх 200 километр доставка, яъне то шаҳри Душанбе метавонем доставка кунем. ва ин доставкаҳои гирду атрофи вилояти Хатлон мешавад ва шахсоне ки наздик ҳастанд муомила дорад. Нарх барои шахсоне ки то 200 километр мақсад дур ҳастанд. ҳолати молора як борга тамошо кунед. шахсоне ки харидор бошад, наздик бошанд, метавонанд биён аз наздик бибинанд. рақамҳои WhatsApp 981 44 77. қушқорбараан ё барои куштан аллакай тайёр шудагӣ ҳастанд. ё алло баракат ҳам шахси фурӯшандара хеле меҳнат кардагӣ аст. ина ҳолати молот бародарони гиромӣ. баъзе шахсҳо менависанд ки қиматанд, баъзе бародар мегӯянд мақсад арзонанд. гап сари муомила меравад дӯстони гиромӣ. шахсоне бошад ки килобаркаш харидорӣ кунанд, марҳамат, килобаркашам иншоалло ки савдо мекунем. ҳаққи ҳалоли ҳар кас мақсад ба худаш мерасад. харидоро бошанд, марҳамат, занг бизананд. ҳар ки ҷо ки бошед алло нигаҳбонтон бошад.